бозингарони ҷавони тими миллии занони Афғонистон ба Португалия рафтанд. 26 бозингари тими миллии духтарони Афғонистон ҳамроҳи хонаводаҳояшон дар Португалия паноҳ бурданд, хабар додааст dav.com. ба иттилои манбаъ, духтарон дар натиҷаи талошҳои эътилофии байналмилалӣ тавонистанд Афғонистонро тарк кунанд ва шоми якшанбе вориди Португалия шуданд. гуфта мешавад, бозингарони тими миллии футболи духтарони то 16-солаи Афғонистон пеш аз тавони тарки Афғонистон ҳафтаҳо дар номуайянӣ ва изтироб қарор доштанд ва акнун ба кишвари амн паноҳанда шуданд. бозингарон интизори паёме буданд ки ниҳоят субҳи якшанбе ба онҳо расид. ба онҳо хабар доданд ки як ҳавопаймои чартерӣ онҳоро ва хонаводаҳояшонро аз Афғонистон мебароранд. онҳо ҳатто намедонистанд ки ба кадом кишвар мераванд. танҳо гуфта мешуд ки автобусҳо дар роҳ аст ва онҳоро ба фурудгоҳ мебаранд, афзудааст манбаъ. пас аз он ки толибон Афғонистонро ишғол карданд, ҷой барои занон аз ҷумла варзишгарон дар ин кишвар тангу хатарнок шуд. дар баробари ин ба назар мерасад ки дигар дар бораи ҳузури занони афғон дар варзиш хабаре нахоҳад буд ва ба ин далел ва албатта хатарҳои эҳтимолӣ варзишгарони зан Афғонистонро тарк мекунанд. ёдовар мешавем, қаблан толибон гуфта буданд ки ширкати занонро танҳо дар варзиши крикет роҳ медиҳанду халос.